Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Каседе ки билет самолёт дар Корея ё ки миноксидил оригинал. Миноксидил ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. Дар ман аста оригиналаш доставка любой ҷои Россия. Ва навор дар бораи чи бародаро, апа, хоҳаро, ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш. Бобои қанд реклама кардаистай Мугамбо, бо як чанд ти дигаам хеле муханнасо. Давр рекламашон бовар накунед, ҳамаш мошенникиан, лохотронан. Ба пага гира кардан бибинед ки яке Фахриддин итари кардан гуфта. Ман ози огоҳ кардам. Ин видеоро ман барои ҳамаҳо запис кардаистам ки вақте ки пулотон месӯзад, баъд мебинед ки ака як видео ки бобои қанда ё ки Мугамборо ё наву саги дигариша моро карочи кидат кардак. Ман мегӯм шуморо ин хеле кардан, хуб кардан. Ман огоҳ карда будам. Барои ҳам ка бародаро, апа, хоҳаро, одами меҳрубон ҳамаро нигоҳбон бошед. Просто накунед хеле бози пул кор карданен. Меҳнати ҳалол кардӣ, меҳнати дасти худтон кардӣ. Кор кунед, соҳиби пул шавед. Ӯ дурӯғай дигар, лайк мемонӣ, пул мегирӣ, дурӯғай, просто шайтонӣ, мошенникӣ. Ҳама каса хуш омадед. Ман дар хизмати шумо.